ассалому алайкум тамошобинони иззатманд дӯстдорони ахбороти криминалӣ. бо истифода аз минбари телевизион ман майёри милитсия Акбар Шарифӣ тавассути барномаи милитсия хабар медиҳад ҷузъиёти баъзе ҳодисаҳои ҷиноятӣ таъсири васеъи ҷамъиятӣ дошта ва корбарии милитсияи суғд дар самти мубориза ва пешгирии ҷинояткорӣ, тартиботи ҷамъиятӣ ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандонро ба шумо шарҳ хоҳам дод. дар оғоз ба сархати хабарҳо таваҷҷӯҳ намоед. шиносномагирии тантанавии хонандагон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд. сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳамсарашро оташ зад. Сераркеи чоштам, гав задам, сони ва ало фромдамон ва яшпе гугут. Сон дарги дастки куштам алове дастом сӯх. Сони байниси гурон рафтам. Милитсияи шаҳри Истаравшан дуздро дастгир кард. Минбаъд моликияти аҳолӣ аз хавфи ҷавони чапдаст эмин аст. کار کشور کردم اینجا سوم برام نوشتم بعد من اخیرش دیدم $100 رو 2000 رو بود میام گرفتم یک کورتکا گرفتم برام رفتم من پوشایمونم ибораи наҷотбахш сокини шаҳри Конибодомро аз ҷавобгарӣ озод намуд. ғоратгарӣ дар рӯзи равшан. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.